ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 170,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк гузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар 10-ум ошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дута лифт дорад. хона дар наздикии мактаб Садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 360,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳоро то моҳи сентябр супорида мешавад. дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 223,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 60 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 211,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад.
варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 34 микрорайон, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 74 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб роҳи калон садик дар наздикиш аст. нархаш 330 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтепа, сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 81 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб роҳи калон бозор дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 447 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 32 микрорайон, духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 47 квадрати метр, ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. дар видеои оянда айгиҷо хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен.